салом. Як хабар. Шӯрои имрӯз дар Россия қоидаҳои нав барои гирифтани шаҳрвандии Россия ҷорӣ карда мешаванд. Тағйирот аллакай ба қонунгузорӣ ворид гардидааст. Ҳамакнун чӣ тағйир хоҳад ёфт? Барои гирифтани шаҳрвандии Россия хориҷиён бояд таърих ва асосҳои ҳуқуқи ин кишварро бидонанд. Қаблан барои гирифтани шиносномаи Россия иқомати доимӣ дар давоми 5 сол, донистани забони русӣ ва пешниҳоди ҳуҷҷати зарурӣ кофӣ буд. Ҳамин тавр тартиби гирифтани шаҳрвандии Россия тариқӣ сода шуда ва тавассути никоҳ бо шаҳрвандии Россия тағйир дода шуд. Акнун хориҷиёне ки бо шаҳрвандии Россия барои гирифтани шаҳрвандӣ ақди никоҳ мекунанд, онҳоро мебояд дар давоми 3 сол зиндагии муштарак дошта бошанд ва ҳамчунин соҳиби фарзанд бошанд, то ба дарёфти шиносномаи Россия ноил бигарданд. Дар қонуни нав ҳамчунин чанд банди бекор намудани шаҳрвандии Россия барои хориҷиён пешбинӣ шудааст, аз ҷумла саркашӣ ё гурез аз артиши Россия, пайвастан ба сафи гурӯҳҳои мусаллаҳе ки дар Россия фаъолияташ мамнӯъ аст, бадном кардани артиш, инчунин ифротгароӣ ё даъват ба он. Ҳамчунин дар қонун зикр мегардад ки бо гузашти 10 сол аз дастрас намудани шаҳрвандии Россия бекор кардани он манъ аст. Хабару маълумоти бештарро дар телеграм-канали мо мутолиа кунед.